Ами эфир дар группаи чи? Дар группаи Телеграм канал поделиться кам аму. Дар Телеграм поделиться кам эфира. Так, сейчас савол ҷавоб навис. Салом. Ягон савол боша, марҳамат. Оиди телефоно, нархнома мепурсен, характеристика мепурсен, чизе ки мепурсен, намепурсен, марҳамат нависен, иншолло ки то қадр медонистак мо ҷавоб медиҳем. Салому алейкум ва алейкум ассалом. Нархи iPhone 17 Pro Max чанд сумай? Ака, аз нархи iPhone 15 Pro Max, 17 Pro Max агар бугум та ҳама ами чанд дози мегреза. 17 Pro Max аввали биромад 350 ҳазор рубл буд, рӯзи дуюм 300 ҳазор шид, баъд як рӯз пас 280 шид, баъд 200 шид, баъд 180 шид, 195 буд бо як вақт, 185 шид. Ҳозир актуальный ценаш боша, ҳозир бозӣ кардаста 155, 165, 170 хел бозӣ кардаста 17 Pro Max. Масъалаи нархи ҳозираш ки ҳозир дани момент чанд сумай, дани момент шумо метавонед ки телеграм канали Realfon гузарен, Realfon нижний тире Москва менависен, дар оҷа боша ҳама характеристикаш, ҳама памятош и нархномаш полностью подробно омадагиа. Когда ты не, что ты сказал? Салом алейкум ва алейкум ассалом бародар. Марҳамат ака, чӣ савол доред? Марҳамат, гӯш кардистам. Салому алейкум ва алейкум вассалом, ака Анис. Ака Анис, нархи 17 бозӣ кардеса, шумо метавонед ки телеграм канали Realfon гузарен, дар инҷа боша подробно ҳама нарх наво шумодаге. Нархи актуалниш боша 100, хато накунам, 160 то 175 бозӣ кардеса ямхе. Болоро бидем, боло лайк, я лайк монед, чтобы ки видео поделиться шава и саволҳои шуморо ҷавоб диҳем. Телефон Samsung A10 апай Мунира. Телефон Samsung апай Мунира. Samsung A10 абу. Ultra 25 терабайта чанд сумай? Терабайта Ultra 25 дорем, Мамуҷон? 198 ҳазор чанд? S25 Ultra 98 ҳазор. Гап нест ака, ба пешам вақт гап нест, раванд ака. Нарх Samsung 56, нарх Samsung A56 ака 28 ҳазор рубл сар мешавад. Салому алейкум, ака Эҳсон, iPhone 17 Pro Max чанд сумай? 17 Pro Max ака ози 1,65 то 1,75 бозӣ кардест ака. Infinix дорем, кадом намуди Infinix ака дар кораи шумо дор? Pro чи ака? Чанд Pro ака? Салому алейкум ака, сози хуби ака, iPhone 14 Pro Max чанд сумай? Любиш. 14 Pro Max чанд сумай? 14 Pro Max. Не, 14 Pro Max чанд сумай? 14 Pro Max 6 ҳазор сар мешава ака. Ака, мене мепартои. Ultra PG кор мекунад ака, конечно. Хеле куда? 05 04. Нафарое ки тамошо кардаса, нигоҳ кунед, болои ҳамин видео ҳама хел ду бор зер кунед, ҳама хел лайк мешавад, ду бор зер кунед, лайк мешавад. Когда шумо лайк мемонед, мо ҳама саволҳои шуморо ҷавоб медиҳем. Як бор дига мегӯм, болои ҳамин телефон ҳама хел ду бор зер мекунед, лайк мешавад. Ду бор зер мекунем, лайк мешавад. Хоб, тага бурудҳо да гап неста, гап неста ака. Ё буруд нестанд, ё мӯяи болои лаба. Салом алейкум ва алейкум салом. Шумо рубл да гуфтестем? Бале, рубл да гуфтестем, акаҷон. 512 аста, чанд сом мегуфти, акаҷон? 512 кадом модел, акай Вадим? Эҳсон Сапаров, 17 Pro, 17 Pro бугу. Рости гап, боз фақат iPhone 15 Pro Max, 17 Pro Max ҳастай. Хуб, ака, ба насия гирифтан то чанд моҳе? Ба насия гирифтан шумо метавонед ки Аз 3 моҳ то 6 моҳро ба насия бигирен. Касе ки агар насия дар корай, на рақамҳо дар болои экран, метавонем ки скриншот кунем, бахтона бигирен. Саволое ки оиди ба насия, метавонем ки пурсон шавед. Ака, телефони лавш гаштагӣ ай чанд сом сар мешавад? Лавошон гаштагӣ ай 18,5 ҳазор рубл сар мешавад, ака. Ака, лайка мондам, подписаться ям кардам, гап нест, акай Вадим. Агар ҳама каналонда подписаться кардагӣ бошӣ, вақте телефон харида якта скидка чанд мекунем шумода. Ака, нафаҳмидам, занят будум, Ултра 5G кор мекунад? Ултра 5G, конечно, кор мекунад, ака, агар ки дар ҳамун районтон 5G интернет кор кунад худаш. Хоб, ака, шумо дар Россиями? Ака, шумо дар Россиями? Да, мо дар Россия, дар шаҳри Москва. Эҳсон Сафаров, раҳмат, ака, саломат бошӣ, Сафаров. Меҳроб Сангов, ассалому алайкум, ака, Редми 14 Про холӣ чанд сумай? 14 Про холӣ, ака, 19,5 ҳазор рубл сар мешавад. Кадом память дар корай? Салому алайкум, ака, Камо 40 Про хуба ё Пова 7 Про? Агар аз ҳисоби процессор бигирем, процессорҳои ҳардуши як хелай. Аз ҳисоби обда кор кардан гирем, Камо кор мекунад, Пова кор намекунад. Аз ҳисоби батарея гирем агар, Пова хубай. Короче, плюс минус балошон 50 на 50. Через золотая корона, ака, через золотая корона не, ака, мисол, иҷа отдельная компания, отдельная банкай. Меҳровар, Меҳровар, А 56 кадом память дар кори 56? Порсохон Бобосолиев, хуб, раҳмат, ака. Ака, доставка доред, агар заказ кунем Ултра? Доставка Антарктида мекунем, бародар. Акай Вадим, ғайри бо канал дорӣ? Ғайри Реалфон астай, Реалфон Телеграм астай, Реалфон Инстаграм астай, ака. Салом, А 56, ака Меҳровар, А 56 кадом память дар кора? Меҳроб Сангов, ҳашт ба 512 56 намешава, ака, ҳашт ба 156 мешава, 29 500 рубла. Бобосолиев, саломат бошӣ, раҳмат, ака, саломат бошӣ, акаҷон. Қурбонали, Редми 14 Про плюс 5G чанд пулай, память 12 ба 512? Память 512 ака, 29 500 рубл то 31 500 рубл мешава, ака. Порсохон Босолиев, ина, ака, я лайк, ака, ба шумо, ака, саломат бошӣ. Иншоалло ки бо магазин омадӣ, ба пеш чақчақ мекунем. Ҳамин болои экрана ду бор ҳами хел зер кунем, лайк мешавад. Вақте ки шумо лайк мондем, мо дар ҳама саволҳои шумо ҷавоб метиҳем. Айтак гуфти гапҳо камтар шанси гапзанӣ мепара, ба ҳамин хотир лайка бимонем. Короче, ай шумо ҳеч намеравад. Ина як лайк мондам, гап нест, акай Бобосолиев. Акай Холов, брат, ассалому алайкум, фиолет 956 Айфон 14 Про Макс нархаш? Бародар азиз, агар худ айфон хар бошӣ, мисол, аз ман номерро мемонам, метавонӣ ки прямо занг бизанӣ, барое ки дар оҷа вобаста ай память, вобаста ай батарейкаш, ёмкости батарейкаш, вобаста ай состояние телефон нарх наво фарқ мекунад. Ман хеле яхша гуфта наметавонам, просто занг бизан, оператор қати чақчақ кан, хита полностью мефаҳмонад. Хоб, брат, салому алайкум, акаи Вадим. Ака, шумо дар кадом тарафед? Мо дар Москва, шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр «Зелёный». Катрин Асоева, ака, А 05 Самсунг чанд сумай? А 05 Самсунг нестай ози, ози А 06 Самсунг астае, ки нархошон 7900 рубл сар мешавад. Бобосолиев, ака, мутаассифона, рафта наметавонам, ман дар Барнаул ҳастам, заказ мекунем, иншоалло. Гап нест, ака, Барнаул доставка мекунем, ака, через Почта Россия доставка мекунем. 450 рубл ай дунё ба амилаи дунёра мешавад, ака. Абдували говорит: «Привет, привет». Ака Камол Утаев, салому алейкум, Саюхонбодан, нафаҳмидам. Влад, салому алейкум, ака, 25 Ултра чанд сум? Ака, 25 Ултра кадом память дар кортай? Асадло Холов, хай бугу, ака, на шаҳр аст шуд, ма бигирем. Ами, ака, 52 ҳазор боло раст шуд гирда. Акай Холов, мерова 156, мерова 156 тага, а 56 29 500 сар мешава, акаҷон. Подписаться, который просто. Сколько там? Салому алейкум, акай Влад. С 25 Ультра, С 25 Ультра кадом память? Холов, хай бугу, ака. Камеравар, ман нафаҳмидам, камеравар ай боло 153 нест, камеравар кадом телефона мегӯи? Нафарое ки тамошо кардастен, дар болои ҳамин видео дубора зер кунед, шитобе ки видео дар дигарон поделиться шава и дигарон савол киянд, саволое ки шумо намефаҳмед, ай болои ӯ бигирен ҷавоб бошона. Саволо повтор нашавад, мақсад нахе болои яхе ду бор зер мекунӣ, лайк мешавад, ду бор зер мекунӣ, яхе ду бор зер мекунӣ, лайк мешавад. Кани ҳама касе дастгирӣ мекунем, ҳама касе дастгирӣ мекунем, болои видео ду бори яхе меҷихем, лайк мешавад. Давай. Ака ай 52 ҳазор то чанд ҳастанд? 52 то 62 та ака. Акай Влад 25 та 56, 25 та 56, ай 77 ҳазор рубл сар мешавад. Тозим садои 56 чанд сомон? 56 ака ай 28 ҳазор рубл сар мешавад. А 56 кадом памад акай Нозим? Телефонҳо арзон шидастанд, баъзе моделҳое ҳастанд ки баъзеш қимат мешаванд, ишо баъзе мешаванд ки арзон мешаванд, аки мо намекунем, барое ки ин чизҳо ай боло қимат мешаванд. Телефоне ки қимат мешаванд, максимум 1-2 ҳазор қимат мешаванд, ай так як моҳ пас бо иншоалло ки хчон ба хчон постепенно бо арзон шидан мегиранд. Акай Нозим 156 29500 рубл. Акай Самир ва алейкум барсалом. Акай Бобосолиев 16 Pro Max 56 156 110 ҳазор. Ака шумо кадом телефонро тавсия медиҳед? Телефон барои чия гирифтанед, акай Назарзода? Телефон барои кор, барои бозӣ, барои чия гирифтанед? Акай Ашуров сози ака хуби шукри Худо раҳмат аз шумо пурсам, акай Муҳаммадҷон. Барбар iPhone 17 Pro Max чанда? iPhone 17 Pro Max 160 то 175 ҳазор рубл ака. Барои чи ами айрон мешавам, қариб 100 чанд кас тамошо кардастай, не ки ай байни 100 чанд кас 10 дона лайк карда. Неужели ай байни 100 кас 50 кас наброям, хе як дута лайк намонад. Болои видео ду борам хе зер кунед, худаш лайк пайдо мешавад. Когда шумо лайк мемонем, мисол мо ҳам ба ҳама саволатон ҷавоб метиҳем. Когда лайк намемонем, уже мотиватсия ҷавобтиҳан мепарад. Қурбонали Назарзода кадом телефон тавсия метиҳем? Кадом намуди дар кор ака? Ака Ашуров сози хуби шукр раҳмат. Акай Самир ягон моҳ пас ба пешта меом, ака 16 Pro Max мегирем. Гап нест, ака биё бо насиҳат метиҳем. Игор Киселов ягон чанда ака, ягон чи ака, ага Игор нафаҳмидам. Акай Муҳаммадҷон гап нест, лайкот да, лайкот баромадаистанд, раҳмати калон. Акай Холов ака доставка ба пошта адрес Новорижский шоссе чанд қадар мешавад? iPhone 14 Pro Max то ҷои ма маҷмӯи компания кор мекунам. Акай Холов WhatsApp гузарен, дар WhatsApp местоположение равон кунен и через почта расидон полностью шуморо данетон операторон мегиранд и мегӯянд ки чанд рӯза мерасад, кай мерасад, чанд мешавад. Ҳамин 450 рубл расчёт бигир ака, дам доставкаш любой ҷои Россия ҳам мешавад. Ака мерам Насиб 56 мегирам. Акай Нозим Садуллоев раҳмат. Акай Айо салому алейкум. S25 та чанда ака? S25 ака ай 76 та сар мешавад. Самир мо ака ай худат ҳамин моҳ ҳамин як моҳ пеш 13 Pro Max гирифта будем. Гап нест акай Самир чӣ хел кор мекунад телефония бачаҳо мегуфтем. Ака Асадулло хоб ака бепошта, ака бепошта мо равон кардан наметавонем, бепошта фақат дуруни Москва роҳӣ мекунем, то метро равон мекунем. Салому алейкум акай Муҳаммадҷон, салому алейкум. Акай Холов ака бепошта. Уже ҷавоб дода мера. Хоб, қариб 140 чанд нафар тамошо кардастанд, яки 15 та лайк, камтарак раҳм кунед, ака ҳамин болоям болои ҳамин видео дам хеле ду бор ҳам хеле зер мекунед, як бор ду бор зер мекунед, хеле лайк пайдо мешавад. Агар ҳамаш мо лайки монем, 100 та лайк мешавад хел ки. Ака барои чи Ака барои боз чӣ телефон бигирем? Барои бозӣ ака якумш ки бозӣ накард, дуюмш ки агар барои бозӣ гирифтанӣ бошӣ, ягон Poco бигӣ ака, Poco X7 Pro бигӣ ё ки ягонта Xiaomi бигӣ ака, нормальный. Акай Айос, ака адресотона бугӯ, як бор биё магазин. Адресҳои мо ака дар шаҳри Москва, метро Бутырская, торговый центр Зелёный бародар. Ина я лайк шид, оли нашта ака, не ака, не ҳаминҷаш 70 нафар дига тамошо кардастай мора, не 114 одам тамошо кардастай, просто медонед лайк намемонанд, ҳаминҷа 20 дона лайк мондаги, ҳама одамои пешинай. Болои ҳаминҷа намхел ду бор зер мекунем ку лайк қас пайдо мешавад, короче. Акай Мансур ина лайк шид, о шид, акай Мансур бромада, это гап нестай, лайк да поёне, лайк да байнам центри видео биза ака, намхел пайдо мешавад худаш. Ду бор ҳам биза пайдо мешавад. Ина Tecno Camon 40 Pro чанд сима барои хирд ака 21500, 4G 2500. Акай Бобосолиев, о бачаҳо лайк бизанед, ҳамин бародар мегӯд лайк, як лайк бизанем, илтимос. Гап нест акай Бобосолиев. Магазин биё пеш, иншоалло хита хизмат ҳам мекунем. Акай Самир iPhone 13 Pro Max ака S22 зур кор мекунад. 13 Pro Max ака любой телефон да зур кор мекунад ака. Маъруф суннатӣ шидак, акай Маъруф гап надорам. Дигар бачаҳоам лайк монам, боз зури бад мешавад. Акай Иброҳим привет. Акай Назарзода лайки ма бромад, акай Назарзода хир набромад. Болои видео ду борам хеле биҷиқ, тез тез ҷиқидам гам хел меброяд. Акай Мансур, акай Мансур шери наре, акай Мансурм игитай. Ҷабали Исмоилов, салом алайкум, ака 16 Pro Max хуб аю Samsung S25 Ultra шумо чӣ фикр доред харидан? Ака ма дар ҳамон видеом пони гуфтагем ки аз Samsung да iPhone хуб ай ака. Барои ки мисол ҳардуш хуб ай, ҳардуш хуб ай, не ки барои мисол бигем ки мисол монтаж мекунем, сӯршин мекунем, хай бо iPhone хубтар ака. Процессори iPhone бақувваттар акай мақсад. Акай Маъруф суннатӣ лайк мондум, гап нест ака. Акай Ҷалонов нетбук айми нетбук надорем акаҷон. Зинда бошем барори кор, паноҳи Худо акай Мансур, гап надорем. Акай Исмоилов, раҳмати Худо ака, саломат бошем. А56 чанд сма? А56 акай Сангаков 28000 рубла. Ака ба тоҷикӣ, ака ба тоҷикиша намедонам, акай Маъруф. Акай Амиров, салому алайкум ва алайкум барсалом ака. Балички хатам, акай Маъруф снати гап нест ака, саломат бошед. Ака як моҳ пас ба пешта миём, иншоалло ата 16 Pro Max ҳар моҳа мегирем. Гап нест ака, любое время бин ака, иншоалло хизмат мекунем. Салому алайкум ака, шукри Худо на як комо телефонхарӣ омадагиян. Метавонед ки тамошо кунед, як камон ба ҷияна телефонхарӣ омадагия. Телефони худам метирад ноябр. Хоб, аз нигоҳ кунед чӣ кор мекунед, шумо кайф кунед. Чӣ кор тезӣ? Бо агар шумо нахе ранги ма бикунен ку, боз зури бад мешавад. А Ака саволотона поин навиштан гирем, ҳамаша ҷавоб метиҳем. Салому алайкум акай Астанколов, ва алайкум барсалом ака. Дага сози хуби, саломатиҳо хубай, ҳама тараф тинҷа. Акай Исмоилов 16 Pro 156 тага 150 110 ҳазор акаҷон. Акай Холов 15 Pro Max, 15 Pro Max навиш нестай бародар. Салому алайкум, 07 17 07 17 ака, ахири ҳамин мо мешавад. Не, не, всё, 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 я сам. Хел намеравад. Салому алейкум, акаи Додов. Салому алейкум, раҳмат, ака. Ака, ҳамин смартфон эмхош ҳастанд? Не, ака, эмхош нест, ака, ҳастанд. Кулф, ака, шумо телефонҳоро мо ба но спора мешава, ага мешава, ака, фақат айфонҳоро қати Самсунгои Ултра. Акаи Додов, алло, алло, акаи Додов, чо кардӣ, ака? Акаи Самир 16 Pro Max 128 така намешава, 156 така мешава, 110 ҳазор, акаҷон. Акаи Музикс. Салому алейкум, ака, 16 Pro Max 15 плюс чанд ка, ака, именно, ака, кадом память сара кора шумо дорад? Смартфони М-хорс мешава, дорем? Акаи Додов, не, ака, надорем. Мерган, Самсунг чӣ ба зарядш тез тамом мешава аз 36, барои ки ака вай аз 36 ака, вай процессорш ба қуввате ба мехотӣ. Акаи Додов, ку фаҳмоем, ака. Акаи Маъруф Суннатӣ, ака, оиди аэропортҳо маълум надорӣ? Пага насиб сафар дорем, иншоалло. Агар Тоҷикистон рафтанӣ бошӣ, ака, иншоалло бемалол меравем, мегзарӣ. Агар айс омаданӣ бошӣ, рости гап, айс омаданда метавонӣ ки рӯайдӣ пур кунӣ, метавонӣ ки мақсад пешакӣ паспорта дар ҳамон аэропорти Тоҷикистон ябо проверка кунӣ. Так, акаи Носир, А07 И17 чанд сумай? А07 И17, ака, охири ҳафта мешава, ҳоли наомадан, нархҳошонро намедонем бародар. Хуб, акаи Носир, акаи Музик 14 Pro, 14 Pro 15 плюс. Ака, рости гап, савол нафаҳмидем. Ман меравам, а бача, бихон комментария, ма ба нуки биним задам лайка, гап нест, ака. Ина хондмиш, на боя бурга мехонмиш. Раҳмат, ака, барори кор, гап нест, ака. Маъруф Суннатӣ, кардам проверка. Проверка карда бошӣ, ака, тамом агани, ака, ма 100%. Ма 100% гуфта бошам, иншоалло мегзарад. Ака, мара ТВ 08, ТВ 08 мара акна ку ихшонам хеле ширак ис мекунам. Акаи Самир, не ки нафаҳмидам. Салому алейкум, акаи Охотник ва раҳматуллоҳи ва баракотуҳ. Акаи Сасан, хубем бародарон, иншоалло. Гап нест, ака, раҳмат, ака, шумо пурсем. Муҳаммадҷон Ашуров, Поко чанд сум, ака? Поко, акаи, 26 ҳазор рубл сар мешавад. Бовар ки аксар чанд кас дидастане ки якта лайка наёнад. Ҳамин болоя мебиёд чия, ду бори нахе телефона мегирӣ, ду бор нахе болоя мезиёд зер ки худаш лайк пайдо мешавад. Я лайки монен охи. Ман на блогера сар кардам, я лайк монен, хеле илтимос. Гуфти гапҳо агар нав муфизӣ кунанд, раққосагӣ кунанд, клуб ба клуб раққосагӣ кунанд, агар ҳама тамошо мекунанд, ҳама лайк мемонанд. Як чизи полезнера барои ӯ гуфтасам, он кас лайк намемонад. Асмина Амирова, салому алейкум, ака. Samsung S24 Ultra 156, 66 ҳазор. 66 ҳазор, апаи Амирова. Ашуров, чанд гуфтӣ, ака? Чира чанд гуфтам, ака Ашуров? 26 ҳазор, ака. Асмина Амирова, раҳмат, саломат бошӣ, лайка фаромӯш накун. Согласно обработку персональных данных, данных Не, якара, короче, оформ кардастем, ба фикрам ки хизмат мерава чи. Ака, шумо хизмат меравед ё ки телефон гирифтесен? Ака, мо телефон гирифтесем, короче. Ака Ашур, саломат бошӣ. Салому алейкум. Аз 16 чанд сум? Аз 16 13 ҳазор сар мешавад. Ака, Redmi 14 чанд сум? Redmi 14, ака, Redmi Note 14 бародар. Имзои ака гарани хушрӯ будаям. Ха ба хотири ҳамин ака ҳатта болои экранам хеле меҷиқем, лайк мешава. Ин ҳамин роста. Ин ҳамин ростаам хеле ду борам хеле меҷиқем, лайк мешава. Кани ҳама касаам хеле ду бор болои экран ҳамин роста меҷиқем, зер мекунем як як бора лайк. Хоб, дар ҷош будем. Салому алайкум, акай TG Poco X7 Pro 512 аст, ака 29500. Акай Суроб 14 Pro Plus, 14 Pro Plus 5G ака ҳастай, 28 сум сар мешавад. Омина Ҳабибова, iPhone X чанд сума? Илтимос, ҳамин iPhone X напурсен, илтимос. Нест, дар ягон ҷо нест, iPhone X намешавад дигар, всё. i13 боло дорем. Икия несонда ки Маҳди Муҳаммади Фарди касе форсӣ чӣ? Касе форсӣ забон ҳаст? Касе форсӣ забон ҳаст? Бале, мо ҳама форсӣ забонем. Ин най тағамон ҳаме ба ҳарфҳои форсӣ нависонда сар мегӯяд форсӣ забоне. Нависондагие ки касе форсӣ забон ҳаст? Бале, мо ҳама форсӣ забонем. Привет. Бемалол гап занед, мо ҳамамон форсӣ забонем. Бародар, Абда Pro Max 5G кор мекунад? Ака то зудани мамин ҳамун интернет соз бошад, любой телефон 5G кор мекунад, ака охе. Толик, салому алайкум, 34 шансу. Аз 34 нестай дигар, кози аз 36 аст, ака имрӯз пага 37 чӣ меброяд. Ака Суроб 28 охир шай 14. Ака может ба ҳафтаи дигар арзон шавад. Абда Pro Max ҳаста, ака Тоҷиддин? Абда Pro Max ҳаста, конечно ҳаста. Ки алдин хона рафт? Не, абед бомад. Ох, сумкаша бировардам, дод наша. Не охи. 16 Pro 100 то 105 та. Ки ҷодаи мағозатон? Мағозамон ака Суроб Москва да яко ака метро Бутырский меоям, чорами худ меброй, дасти чап на хеле мегарди ака, як қат меояд ака, таргош да зелёный мешавад. Он таргош да медрой, дасти рост мегарди, сеюм магазин, магазин Реалфон. На хеле медрой, нами пашка пешвозит мегира, короче. Нем херо уста ки бо авиакасса аст дар иҷа, айфонҳои БУ аст, бо иҷа магазин аст ака. Карта кати пул мегирем, кредит ки кати кредит кати не ака, рости гап. Карта кредит кати короче наметавонем ба ака, хеле терминалмон кор намекунад ака, мутаассифона. Яка падаркаҳо мондаанд, акаи маъруф снати барои худ падарка ҳастанд. Ҳамин худ именно биё падарка ҳаста ака. Ё миё ё заказ мекунӣ, падарка ҳаста. Ё чӣ хеле ҳастанд, хеле аз телефон, хеле короче ба нархи нав, хеле худаш дар поён савдо кунем дар мекунӣ. Кас ки мехаранд, ҳама қасумда стекло, чехол, блок, ҳама чӣ падарка мешавад, якта айфон. Якта айфон мегирем. Короче, бачаҳо розӣ ки намеозӣ нами як телефона ё айфон ё як Самсунг, короче, нархе мегирем, нархша мегирем, нарха нишон метиҳем, ай нархи худаш 3-4 ҳазор арзон бо плюси стекло, чехол, блок питания, подарка, ҳама чӣ кати дар байни нами 100 чанд нафар як каса метиҳем. Қабулай? Касе ки мисол ҳам гай мада розия як плюси бимона и болои экрана ду бор зер кна, кит кит кна, мақсад ки ака ма ҳами ҷаён лайкаш буброя, короче. Хит кардем? Давай, рафтем. Ҳозир ҳисоб мекунем, ҳамин 10-та, ҳамин 15-та плюс зиёд шид, лайкҳо бром, лайка ина ихе мемонем, бародарон, нигоҳ кунед. Лайка, короче, ина ихе мемонем. Аз ман шумо нишон метиҳам. Ина, ина меоям. Комментария якта плюсак мемонӣ, инам хел. Опа, якта плюсак мемонӣ. Боло шақи ду бор зер мекунӣ, лайк мешавад. Ду бор зер мекунӣ, лайк мешавад. Давай, рафтем. Ҳозир бо чандта плюс шид? Якта, дута, сета. Акай Назило сета плюс намон, як тамом ки як бор ҳисоб кунем. Акай Босолиев дута, сета, чорта, панҷта, шашта, ҳафта, ҳашта, нӯҳта, 10та, 11та шид. Хотя бы 20та зиёд шава. Короче, нигоҳ кунед. Ҳозир бо мемонем ки iPhone монем ё ки Android монем. Мисол, ака iPhone қимат намемонем, чтобы ки зури ҳама бираса. Ай максимум iPhone 11, 12, 13 мемонем, чтобы ки мақсад одамое ки сумшона каман, просто ҳам хеле бирорем битемша нархи арзон қади бо ҳама чизаш дар ҳамун дохили ҳамун. Не ки як чиза фаромӯш накунем, ки якта фақат, мисол, як одама метиҳем, дар пеши шумо зангмон мезана, ҳамун одам метиҳем, ҳамун одам оформ мекунем, тамом, як каса фақат. Ҳозир ман номерро мемонам, ҳамун номерро скриншот мекунем, ҳамун номерда сразу WhatsApp да, именно WhatsApp да, прямой не, просто WhatsApp да менависен. Як чиз дигарро фаромӯш накунед, лайкҳо 31та шудагиянд. Болои экран ин ами роста, ман шумо нишон диҳам. Ин ами роста дубора инам хел зер кунед, сразу лайкҳо хотя бы як 50та лайк шава, нав 32та лайка. Давай, 20та шид. Акай Маъруф Суннатӣ 20та шид. Ҳо, ҳозир як лайкҳоро ҳисоб мекунем, бояд 50та лайк шава. Ака, телефони 11 чанд сума? 11, ака, худаш примерно 18 000, 17 000 то 20 000 мешава. Не ки ҳамура не, паштаи нархи худаш поён метиҳем, ишо ҳама чиза подарка метиҳем. Хуб, бо кай даҷа? Huawei Power 73, Huawei неста, якаҷони модело нестанд. Так, 34та лайк шид. 34та лайк шид. 20та зиёд плюс шид. Якта плюс мемонем, чтобы ки бозира сар кунем. Хоб, S23 Ultra, 23 Ultra ҳам неста, якай адам. Хоб, 34та лайк шид, 34та лайк. Нафарое ки намедонистен, нав дур омаден, нигоҳ кунед, гапу чап ҳамин хеле. Ҳозир як телефона выбор мекунем, ё ки Samsung, ё ки iPhone-а. Ай нархи худаш 3-4 ҳазор рубл арзон мекунем. Плюси стекло, чехол, кабель, блок, ҳама чиз подарка, бо плюси яктае дига подарка айдрани ӯ шарикако мегирад, подаркааш мекунем. Барои нафароне ки нав дуромадаген, агар шумо розӣ бошед ҳамин корда, яктаги плюс монед, дар видео лайк монед, тамом, ҳамаха кор мекунем. Всё, ягон кори дига намекунем. Акай Абдо, дар Россияем? Бале, ака, мо дар Россияем. 34та лайк, 34та лайк. О, акай Беҳрӯз, саломат бошед. Не, нигоҳ кунед, лайка болои ҳамин видео дамонед. Ду бор болои ҳамин видео дам хел зер мекунед, на времени лайк худаш пайдо мешавад. Якта плюс монед, чтобы ки ҳозир сар кунем. Одамое ки бо 20 нафар дига бо дуромад, одамое ки нав дуромаден, салом алейкум, ва алейкум салом. Бозӣ короче ҳамин хелай. Ҳозир як телефона ай нархи худаш 3-4 ҳазор рубл арзон мемонем, плюси стекло, чехол, кабель, блок, ҳама чи подарка, бо плюси бояд ҳайга оҷа подарка мегирад. Короче, ана ки 41та лайк шид, 9та лайки дига мондагиай. Болои ҳамин видео хел дубора зер мекунем, 9та лайки дига мондагиай. Одамое ки лайк мондагиен, шумо накунем, барое ки уже шумо ҳисобай. Когда эфир биромаден, бо айсар дуромаден, лайк монед, мешавад. Хоб, чӣ тел мемонӣ? Акай Ашуров, ҳозир номи тела мегирем. Ҳозир 7та лайки дига мондагиай, 43та лайк шид. Апай Мариям, акаҷон, лабай апа, чиако? Ин да гжоа, и да Москва, шаҳри Москва, метро Бутырска. Хоб, пеш аввал телефона монем ё ки номерои телефона ма бимонам, чтобы шумо скриншот кунед? Давай, тогда аввал номерои телефона мемонам. Ҳозир бест. Номерои телефона мемонам. Хаб, одамое ки ҳозир дуромадестен, ине лайка ихе мемонед. Бачаҳо, лайка ина ихе мемонанд, давай. Ина лайка дар болош ду бор зер мекунӣ, лайк мешава, дар комментария бошад, я якта плюсак роӣ мекунӣ, всё. Одамое ки нав дуромадагем, бозӣ ҳами хеле, як телефона мегирем, ай нархи худаш арзон мефурӯшем, яктара фақат, фақат яктара. Шарт ҳами хеле, якта плюс мемонӣ, агар розӣ бошӣ, дар видео болои видео дар ду бор зер мекунӣ, чтобы ки лайк пайдо шава, 50та лайк шава. 48та лайк шид, ду лайки дига, неужели ай байни 200 нафар ду лайки дига наброяд? Хоб, 48та лайк шид. Ози ман номерро мемонам. Аммо iPhone, аммо Samsung табте апай бу. Хоб. О, 50 та лайк. Ана ки гӯш кунед. Ба ваъдамон меистем 50 та лайк. Ана ки бигем ки Android монем ё ки iPhone. Android монем ё ки iPhone. Часе пада 67. Шумо аккаунт надоред дар YouTube? Надоред, на? iPhone монем ё ки Android? iPhone монем ё ки Android бинависен. Одамое ки нав омадаген, мақсад метавонем ки савол битем, мо шуморо мефаҳмонем. iPhone ё Android? iPhone ё Android? Сразу гап занед. Ҳа, ма iPhone гуфтеста, як аз Redmi мега, як аз Android мега. Бо iPhone, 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 Android, Android. Последний комментария Android. Инҷа чӣ гап бародар? Акай Волф, инҷа ҳеҷ гап нест. Ҳоҷи як телефон айнар худаш 3000 арзон мемонем. Ҳама чӣ подарка, стекло, чехол, кабел, блок, ҳама чӣ подарка. Дар инҷа ҳози бояд шумо выбор кунед ки iPhone монем ё ки Android. Давай. Баъд чӣ гап фаромӯш накунед, лайк 53 та, и бояд 53 та кам нашава. Болои экрана дубори зер мекунем, чтобы ки лайк бисёр шидан бигирад, чтобы дигар одамо бидроянд. Дигар одамо бидроянд агар бо тезтарак сарш мекунем. Хоб, короче, тарафдорои Android зиёд шидан, якта Android мемонем. Ба хотире ки одамоеро ки iPhone-шон мефора, ина якта шанси дигар. iPhone ё ки Android. iPhone ё ки Android. iPhone, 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 Android, Android, iPhone. Нанависем хеле ки бачаҳо хеле ҳарчи ҳарчи нанависонем. Мисол инҷа мисол занакҳо ҳастанд, сусҳо ҳастанд. iPhone плюс монен iPhone. Иш мега ака iPhone 17 моне, ака 17 аз зур нареса. Хоб, iPhone, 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 Android, Android, Android. Э бача, ягон кас Android, iPhone, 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 Android. Монтажёртонамон. Кас дар монтажёри мо дар кора ин ҳамяи монтажёрмон. Давай тогда якта iPhone мемонем, якта iPhone мемонем. iPhone 11 беуи оригинал мемонем. Маъмурҷон, iPhone 11 нарх чанд сумай? Нархи iPhone 11 чанд сумай? 18 000. Так, мо ҷа ваъда кардагем ки ай 2,5 то 3000 мисол минус мекунем, ҳама чӣ бо доништа подарка дохил мешавад. Якта фақат, ҳама дана як дона. Хоб, боло экран набзанед. Ду бор, ду бор, ду бор, тез тез, ана мехел. Опа, это плюс моё да комментарий. Хоб, одамое ки намедонистанд, ина мо бозиро сар мекунем. Бозӣ ҳами хелай. Дар болои экран ду бор зер мекунӣ, яла лайк мемонӣ, дар комментария ята плюс роӣ мекунӣ, чтобы ки розӣ. Як телефонро мегирем ба нархи худаш қариб 3000 арзон мекунем. Плюси бо стекло, чехол, блок, кабел, ҳама чӣ подарка. Бо як тайга бо приз дора. Мақсад касе ки мисол розия метавонад ки телефонро ба нархи арзон бигирад, ай байни ҳамин 100 нафар як каса соҳиби айфон, соҳиби айфон мекунем. Барое ки уже мо айфонро договориться кардем, ҳама қариб айфон гуфтанд. Хуб, дар кадом комментария ина поёна нигоҳ ки комментария нависондагия. Ина якта айфонро мегирем, айнамиҷа якта айфонро мегирем, айфон 11. Кани айфоно 11? Ина якта iPhone 11-ро мегирем. iPhone 11. iPhone 11 память 64 ай, батарейкаш 96 ай. Телефон состояниш мақсад нормально, хеле ягон царапина парапинам надорад. Нархи телефон 18 000 рублай. Нафарое ки ай ҳами ютуб, ай ҳами эфир ҳози яктаги лайк дар бораи ҳами видео мемонад, болои экран агар намхел ду бор зер кунӣ, лайк мешавад. Дар бораи ҳами ду бор зер кунӣ, лайк мешавад, лайк мемонад, якта плюс мемонанд. Ҳамаи телефона ба нархи 15 000 метиҳем. Стекло, чехол, кабель, ҳамаи чизи ҳами аксессуари ҳам телефон болои бо подарка 15 000. Короче, кия ина хайрдор, кия ина, марҳамат, ман номерҳоро ҳозир мемонам. Хоб, биёйта номер монем ҳозир. Так, инами номерда просто занг назанем, барои кӯз агар занг бизанен, эфири ма мембара. Дар ватсап салому алейкум насонен нашоти эфир. Инами рақамҳоро скрин кунен: 567 67 37. Инами рақамҳоро скрин кунен. Дар ватсап да прямой занг назанен, ки эфир мембара. Просто ватсап да салому алейкум нашоти эфир нависен, салом хабар нависен, шумо дар алоқа мебуроем. Ишо як каса ҳам телефонда мефурӯшем, бо эфирда полностью номераи ҳамо одам мемонем, ки ин бародармон телефона харид. Если что, касе ки мисол хай да газета дар кора, марҳамат, занг бизана, яка пирсон шава. Акая, тели созмон, акая Ашуров, чӣ тели созмонум, ака? Ина мисол ман 15 Pro Max монум, 3000 аз онаш кунам, ака, ту мисол да 90 000 намегиди ку, акамура. Мо я телефоне мондем, ки шитобе ки зури ҳама бираса, ака, фаҳмидӣ? Мисол, инами ватсап, инами рақамода ватсап ай. Просто дар ватсап салом алейкум нашоти эфир нависондесам, инами қадар бинависанд, тамом. 16 Pro Max чанда, ака Алим? 16 Pro Max, ака, 16 Pro охи чанд? 16 Pro, 16 Pro ҳаста, ака. 16 Pro ай 99 то 105 ҳазор рубл мешавад, бародар. Ака, iPhone 16 Pro Max 156 гигабайта чанд сумай? 16 Pro Max 156 гига, бародари азиз, 156, 109 ҳазор, 111 ҳазор, ака. Хоб, рақамҳоро скрин кардем. Просто бинависен салому алейкум нашоти эфир нависонсен, ама гап бинависем, ман уже мефаҳмам. Мунира Мамадкулова, iPhone 14 Pro Max 56. Мунира Мамадкулова, 14 Pro Max 156, фақат насиядай. Инами апашка монай, фақат инами апашка хча. Короче, агар ҳами апашка телефона бубура ку бихара, ида наметем, барое ки одами худ монай. Хеш табор, ёру рафиқ, клиентҳои постоянный, клиентҳои неи магазин ё дар эфир қуш нестанд. Агар ё 15 000 битан, ё қуш нестанд. И 15 000 айфони 11 барои одамое ҳастанд, ки дар ин ҳами эфири мо лайк мондагиянд, қариб як соат шид моро гӯш кардестанд. Хуб, ҳамин номро скрин кардем. Агар скрин карда бошен, мисол бигем, ки кардем, телефонро бикушем, шитоби бо савол ҷавоб монам, бо давом додан гирем. 15 000 рубл iPhone 11, стекло, чехол, кабель, ҳама чиз подарка, состояние идеальный, бо гарантияш кате. Если что, доставка любой тараф ҳастай. Гапто надорам, бародаро, 62 нафара, 62 та лайк шидагиай. Так, скриншот карден? Агар скрин карда бошен, ҳоя плюса минуса монен, шитоби мақсад мо як қафои саволҷавоб бошем. Ин мардум ҳамашон савол додестанд. Ҳо, кас ки скрин ҳамин номеро тоғран 27 93 567 67. Номерои мара бин, ватсап мара чанда, Абдулло? Номерои ватсап мара биё, бигӣ чанда. Скрин кардани номероро касе скрин кардагия, я ҳо бигӯ, шитобе ки мо мисоли хафаи кори бор мошед. 16 Pro Max. 16 Pro. Чё-то ягон кас нанависондестай, ҳеҷ ка нанависондестай. Значит ки iPhone 15, iPhone 11 ягон касда маъқул нестай. Биёен, хайна, ба хотири шумо iPhone 11-ра. Хай, хорошо, майли, намо фикри шуморо мекунем. Агар маъқултон набоша, давай як тайга шанс мегузорем. Ана аки Samsung монем ё ки Redmi, ана аки шумо гап занен. Агар Samsung монем, Samsung-а 2000, 3000 почти арзон мекунем. Плюси стекло чехол блокаш подарка. Агар Redmi монем, Redmi-ро арзон мекунем, не ки ягон чиз подарка не, барое ки Redmi-ҳо дар ин комплектшон ҳама чиза доранд. Дига ягон чи дига намехарем Redmi-ҳо. Охирон бор мегум, скриншот кунен номерора, штобе ки нависен. Агар скриншот накунен, мақсад хафа нашен, ки телефона эфирда киштем. Нагуфти 17 Pro 256 дорем. 17 Pro дорем, макалу чиз рақамҳое крамдагида занг бизан, штобе ки гап занем, кадом память, кадом цвет, кадом чиз дар кор мешавад, намешавад ака. Дувоздаҳ Pro надорем, ака, 13 Pro дорем, аз 38 000 рубл то 42 000 рубл мешавад, бародарҷон. Ака, iPhone 17 чанд сомон нархи ҳозираш? Нархи ҳозираш 17 Pro Max, бародари азиз, 175 000 рублай, может бо пака бо арзон шавад. Ду баробар мумкин бо арзон шавад. Ду баробар мегум. 2% ёки 20%. Мага Расул, Расул. Акай Расул Самсунг мега глухих Таҷикистан, очил, очилиш ки, чӣ мега? Ҳама саволҳо ҷавоб намети. Акай Ёвон, кадом саволда ҷавоб надодам? Ҳама саволҳо ҷавоб додам. Акай Ёвон, 17 Pro-ро гуфтам ку рақами болоекрамдаги скрин. Бародаро, илтимос, чӣ хеле гуфтам, просто дар WhatsApp-ам бинависен. Дар WhatsApp бинависен, занг назанен. Оз агар занг бизанен, эфирмон полностью мембара, ба ҳамин хотир занг назанен, просто бинависен. Акай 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 Вафин Samsung, Samsung гап нест, Samsung боша Samsung. Акай Саидхуҷа, салому алайкум, бародари меҳрубон, умедворам ки сиҳату саломат, хонобод, сарбаланд ҳастед. Аллоҳ нигаҳбон бошад. Барои кор дар ин ҷо чӣ гап, ягон подарка бошад? Подарка не, ака. Мисол мо як телефони Samsung мондагием. Мисол як телефони Samsung мондагием. Samsung нархиш, нархи Samsung 31500 рублай, A56, а бахшиш, A56 27000 рублай. Амира ба нархи 25000 рубл мегирӣ, як стекло, як чехол, як блок, ҳама чиз подаркай. Касе ки успеет мекунад, ҳамин рақамҳои болоекрамдагӣ дар телефон мебинед, ҳаминро скриншот кунед, просто дар WhatsApp бинависем, ки мо YouTube, мо YouTube ай прямой эфир занг задастем. Касе ки мисол успеет мекунад, якм мада менависа, ҳамун телефона кай ки харидорӣ мекунад, нархи ҳамун 25 да харидорӣ мекунад, ҳама чиз бо подаркай то тамом шидан шавад. Акай магар Расул телефон соз кадома кусад бите ака? Акай Расул телефони соз 16 Pro Max, 17 Pro Max акаҷон. Чӣ ба лайк намондестен? Лайкҳо аз 60 зиёд нашидестан. Болои ин видео ду борам хеле зер кунен, ду бор инам хеле зер кунен, инам хеле ду бор зер кунен, лайк мешавад. Лайк монен, шитобе ки саволтонро ҷавоб диҳем. Акай Дамир, Душанбе доставка ҳаст ва растаможка шачи хел супоридан мумкин аст? Ман да Samsung 56 дар кор роҳӣ кардам. Акай Дамирҷон, акай Дамирҷон, инами рақамҳо ди, инами рақамҳо да дар WhatsApp-ам бинавис. Душанбе доставка ҳастай, 850 рублай. Samsung-ҳо ҳам ҳастанд, Samsung-ҳо 27000 рубл сар мешаванд. И ещё растаможка мо намекунем, ака, растаможка дар хитон баъди ҳамун телефона қабул кардан растаможка мекунем. Бародарои азиз, кадоме ки мисол нависонданиай дар WhatsApp бинависа, хайр метавонем ки эфир кад хайрхуш кунем, барое ки саволҳо ҳам кам шид, лайкҳо ҳам кам шид. Чӣ хел бигӯм, дигар савол нашидеста. Ина як савол шид, S25 Ultra чанд сомай? 25 Ultra ака 77000 рубл сар мешавад. Бародаро, прямой занг назанем, ки ман мекушам, хафа нашавед. Дар WhatsApp нависем. Барои ки ман агар занги шуморо бардорам, дар инҷа эфир мембара. Ма номери номер дастима додам. Дӯстон азиз, ширкати телефони iPhone 14 Pro Max 28 ГБ память, аккумуляторш боша 89 ай. Хоб, коробка документ ҳама чиз 100% аст, ай ҷои дарофтаст. Видео кардеса. Дӯстон азиз, ширкати телефони iPhone 14 Pro Max 28 ГБ свети чорниш овардагием, так что успеть не заказ кунед, аккумуляторш боша 89 ай. Телефон ягон ҷош али шидаги нест, оригинал ҳама чи яхича, коробка документ 100%, ясона гарантияш хатияй. Ята телефон мехаред, стекло, чехол, блок, кабел, ҳама чи шумо дар подарка мешавад. Так что успеть не заказ кунед, ба тамоми шаҳрҳои Россия, ба тамоми шаҳрҳои Тоҷикистона доставка мекунад. 17 Pro Max дорӣ, родной? Хай муборак шава, ина роднойо кадом ик на 17 Pro Max хай мабодо дидаги набошен, живой шена, живойш, короче. Инам хеле камера мекуна, инам хеле кор мекуна, онаи дурго қариб ай дасту муихра. Ина як камерашай. Хоб. Ина ера 17 Pro Max мегӯянд. Куя ҷуда бестай? Ин мардум, инами оператори мо, а если что, агар о каса дар кор боша, агар ина метавонӣ ки гифт давонӣ. Панҷ панҷаша нарай. Ина. Ина ҳам хе пеш мебиёра, ина. На тағара. Э, чӣ мегӯй? Дар эфир яка гап безер назан. Салом алейкум, ака, барои таксира чӣ телефон совет метӣ? А56 ака. А56, чӣ ба А56? Сад соза А56 36 телефони нағза. Redmi чӣ? Ин мардам ҳама Redmi гуфтиса. Кор намекунад ака. И ака Redmi ра паза. И ака, знаешь, фақат клиентҳои Самсунги дора, барои ки худи Самсунг дора. Ака, карои таксира кадом телефонро совет метӣ? 56? Худтон чӣ телефон истифода мекунӣ? iPhone? Tecno? Гап нест. Ака, барои монтажа чӣ телефон совет метӣ? Телефони iPhone меган, Samsung, Redmi, Tecno ҳамаи уже намешава, на? Тамом. Акай Фахриддин, барои доставка чӣ телефон совет метӣ? Барои навигатор. Барои навигатор ҳаст 56 ҳаст, Poco X7 Pro ҳаст. Аҳа. Хай телефонҳои барои навигатор бисёре бародар. Гап нест, ака. Акай Ҷанат, барои навигатор, барои PUBG чӣ бояд совет метӣ? S25 Ultra. S25 Ultra, худ iPhone дорӣ ку? Хай ман бозӣ намекунам, ба iPhone просто сурат мегирам, видео тамошо мекунам, всё. Тамом. Шумо дин ака. Дар магазин ҳамин якта клиентай, инаи коргарай, инаи коргарай, коргарай, инаи коргарай, коргар, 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 коргар. Якта, дута, сета, чорта, панҷта, ина шашта, ҳафта, унау ҳашта, инаи нӯҳта, инаи 10та, инаи 11та. Если что, ё клиентҳои постоянный монанд. Бародаро, саволо сиз шид, хай хайрхиш мекунем. Ҳамин рӯз соатҳои 19:00 ба вақти Москва, 20:00 ба вақти Москва, яъне бегоҳ, кае ки кор мебуроен, як тарига эфири яксоата сар метаҳем. Дар уш бо қизиқи бад мегзарад. Уже мара дар ватсапам нависондасан, ака ши Samsung A56, iPhone 11 пурсидасан. Ман ёра ҷавоб метиҳам ва дар эфири бега полностью мегӯем ки кадом акамон мисол телефон аз кадом област ё ки аз кадом шаҳр заказ кард. Ҳаматон ба худо ҳама iPhone 15 Pro Max дар пурсидасай. iPhone-ҳои 15 Pro Max 175 ҳазор рубл нархи имрӯзаш. Ба бега ҳа бо арзон мешавад. Ба пагоҳ ҳам мумкин бо арзонтар шавад. Иша ман ҳечи гуфта наметавонам. Акай Расул, телефони нағз барои худ S25 Ultra, яка. Акай Насим, S24 Ultra 66-67 ҳазор рубла. Ба ба худо, бега соати 19 ё соати 8 ждать кунен, эфира қизиқ мегзара. Паҳонатон ба худо, раҳмат барои лайкотон, раҳмат барои дастгириётон. Мақсад ина япашка мега, лайкмоя дастом дар кард. Раҳмати калом, апай Мунира, барои дастгириётон. Акай Расул, охирон саволи худ ҳамияй: S 25 77 ҳазор рубла, яка, 156 тагаш мекушем эфира, бародаро.